насб кардани таҷҳизотҳои нобук ба ҷои худ. Дар мавриди аввал мо бояд шлейфҳоро ба ҷои худаш гузорем. вақте ки ҳама шлейфҳоро ба ҷои худ гузоштем, пас он метавонем қисматҳои дигар, яъне ин шлейф барои монитор аст, мо инҳоро гузоштем. ҳар як болт модели худша дорад ва дар қисмати каҳлояш дар ан қисматҳо навишта шудааст. фарз кардем MDX7. назар мекунем ки дар ягон ҷо кофӣ сурохӣ намонад. клавиатураро дар панаи ҷо шлифташро мегузорем. шлифташро гузоштем, тумашро маҳкам мекунем. дандонҳое ки мебинем дар клавиатура 1 2 3 4 аз боло нест, яъне дар мавриди аввал бояд қисмати поёнро пӯшонем, баъд болоро. қариб ки пурра мо ноутбукро ҷамъ кардем, дар ин ҷо бояд болтҳои хотираи доимиро мустаҳкам кунем ва хотираҳои фавриро насб кунем. инҳо нестанд, инро динҳо вақт метавон иҷро кард. сарпӯшашро мепӯшем, каме фишор мерем ва ҳамин тариқ мустаҳкам мекунем. 2-3 болте ки аст вайро як тавсия дигар дар охир, вақте ки фарз кардем шумо ноутбукро мекушоед ки ягон амалиёт мегзаред, ҳатман як мулоим ҷо бошад. фарз кардем то ки пушти вайро нахрошад ё ин ки ҷои тоза ҳатман бошад, маҳин бошад мулоим. ба ҳамин тамом ноутбук ҷамъгирӣ карда шуд. ташаккур, ба диққат.